тамошобинони азиз, ба худома гандаса хайрони зор мешам ки иқадар бадӣ дар дили одамизод айгиҷо мехинҷа. Ман намедонам, ба худо ки намедонам, ба номи худо ки намедонам. шумо шоҳид будем ки ма ҳамин зимистон баъди кай буд, баъди Айдубай омадагим 23 та кирта ай Миср заказ кардагӣ будам. Баъдаш буд, пешаш буд, хулоса ба фикрам ки баъдаш буд. баъдам вой баъзиҳошон дароз буданд, баъзиҳошон кушод буданд. ба ҳамин наздикӣ ҳам маша да ҷиянам бурдум, ҷиянам дузандаи ҳамин ҷа маша размера ки танам кард, хушрум кард. Аку ята пушидаистам. Рӯзи гузаштам куртаи сафед ма пушидагӣ будам, видео кардам. Баъд ирӯз видеоро да ютуб мондум, да инстаграм мондум. бевай паданалат шука дести, бо шӯйкира дизидести, шӯйкира гирифтести, тамом сайда артист шуда, қанчиқ шуда, ҷалаб шуда. иқадар негатив. ва худо ман хурсанд шудам ки иқадар одамо да ман интерес ниям. барои скрипкае ки навохта будам, тамом и ҳофиз шуд, артист шуд, бераҳа шуд, фоҳиша шуд. чӣ гапое ки нанавистен. ман қатъи шумо сарбасар намешам. ман шуморо дӯст медорам. худованд як дили бузурги сафеда дар ҳамин меҳру муҳаббати ислом дар дили шумо ҷо куна ки ҳамин бадбинӣ ай дили шумо бирава. ин скрипкара ман ай хурсандӣ ма дар уҷа нанавохтам. ин скрипкара моро аз тарафи компания имсол дар ден раждения компания рӯи саҳнада дар агатсияни директоро бояд ки скрипка кати мебиромадиянд, моро 4 соат нишон додан, ҳамунҷа хаяки скрипка навохтем. дига бовар кунен, иқадар шумо ғами мара хурден ки сайда тамом айраҳ бераҳа шуд, артист шуд. иқадар бовар кунен. пага ма бом бирам, ман медонам ки ягон ташма да қаври ман намедорен. барои ҳамин қа ман на артист мешам, на бераҳа мешам. агар ман бошамам гуноҳу азоб шама худо мекашам. лекин худоҷони мара ай роҳ нигаҳ бидора. ман ҳар як намозам да дуо мекунам ки худоҷон меҳру муҳаббати ислома дар дили ма ҷо кун. оне ки ман хурсандӣ мекунам, баъзан ҳолат шеър мехонам, баъзан ҳолат механдам, видео мекунам, баъзан ҳолат рақс мекунам, ин маънои вай надорад ки ман бераҳа шудам. ман зиндадилам, ман хурсандӣ мекунам. хурсандии мара ҳеҷ кас запрет монда наметавонад. агар ман шӯрам кунам, мақсад мара ҳеҷ кас запрети шумо айшу маҳрум кардарам наметавонад. лекин як бори дига гуфта будам ки шӯра ба одам барои обеспечивит мекуна. ин қадари дига гапҳои безеб навистен ки шу неъматай туда суда бика сайда бика. агар бикунам бо шӯи кира дизиди, шӯи кира гирифтем, ман уже ай шумо занҳои азиз метарсам шуотон да хито насиб кунам. хушбахт шавен қатъи шуои хитон. мара худованд худаш напартояд. барои ҳамин қа омади иди қурбонаи камтарак хитона нигоҳ бидорен, забонтонам нигоҳ бидорен.